салом дӯстон, мавзӯи серсарусадои имрӯзаи ҷаҳони футболро идома медиҳем, яъне тарки псж кардани Килиан Мбаппе. Дирӯз дар вохӯрӣ бо ҳамдастаҳояш Мбаппе аз даста рафтанашро гуфтааст ва албатта реаксияи дигаронро оиди ин хабар шунидан ба ҳамагон ҷолиб мебошад. Биёед наворо бо лайки ройгону обуна шуданатон дастгирӣ намоед ва ҳамзамон дар ҷараёни навгониҳо бимонед. Рафтем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди таҷфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. мо бо Мбаппе ҳамкории хуб дорем ва мушкилие байни мо нест. Ҳар бозингар ҳуқуқи интихоби дуруст барояшро дорад. Футбол бозии даставӣ аст ва гирди як нафар набояд сохта шавад. Ҳайати мо олӣ аст ва тобистон боз ҳам тақвият дода мешавад. ғамгинии мо бешубҳа ман ва дигарон мехоҳем ки беҳтаринҳоро дар псж дошта бошем. Ҳоло мақсади асосии мо хотимаи натиҷабахши мавсим аст. Дар пеш корҳои зиёд мондааст ва Килиан ҳоло бо мо асту кӯмакамон мекунад. бо Мбаппе бозӣ кардан ҳаловатбахш аст. фикр мекунам аз ҳама бозингари қавие аст ки ман амрӯаш бозӣ кардаам. Ояндаи Мбаппе ӯ худаш қарор мебарорад ки дар псж бимонад ё гузариш анҷом диҳад. Ин кори ӯст ва мо ҳар рӯз аз бозиаш лаззат мебарем. нақши Мбаппе иваз нашудааст. ӯ бозингари калидӣ ва лидери мост. имрӯз ӯ футболбози асосӣ боқӣ мемонад ва дарки равиши футбол барояш аз ҳама нуқтаи асосӣ мемонад. Мбаппе бозингари беҳтарин аст, футболбозе ки аз дигарон як сару гардан болотар меистад. ин роҳбариятро нигарон кардааст. хушҳолам ки ӯ дар ҳайат барои шомил шудан ба ҳадафҳо кӯмак карда истодааст. оянда чӣ мешавад аз худаш вобастагӣ дорад. агар ба дигар даста равад ғамгин хоҳем шуд, чун беҳтарин бозингари ҷаҳонро аз даст медиҳем. аз бозии бо Килиан дар як даста хушҳолам. мо кӯшиш мекунем ки псж ба таври максималӣ ҷомҳоро ба даст орад. Мбаппе бозингари касбӣ аст ва корашро то охир анҷом медиҳад, новобаста ба тарки даста карданаш. ман ӯро дарк мекунам, чунки дастае мисли Реал талабгор шавад, рад кардани пешниҳод мушкил мешавад. ҳамин чиз вақти гузариши ман ба Барса рух дода буд. ин гуна пешниҳодҳоро рад кардан намешавад ва мо аз Мбаппе ба ғазаб наомадаем. вазифаи мо барои ҷомҳо мубориза бурдан аст ва ӯ ба мо кӯмакрасон мешавад. Мбаппе футболбози фавқулода аст. ӯ худ танҳо кори калонро дар майдон амалӣ месозад. бо ӯ суҳбат дорам ва хушҳолам ки бо ҳам дар як даста бозӣ мекунем. Реал Мадрид гиганти аврупоӣ аст ва онҳо ҳамеша беҳтаринҳоро ҷамъ меоранд. ба ҳамин тамом дӯстон, дар комментария дастаи ояндаи Килиан Мбапперо қайд кунед. Реал, Барселона ё Ливерпул. обуна шуданро фаромӯш насозед, то аз навгониҳо огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.